Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Барномаи нав ҷавоб ба ҳамаи саволое ки дар комментария пешкаш кардагӣ буден. Пешаи барномаро сар кардан бо ҳамун як сухани пештараро такрор мекунем ки дар комментария як ссилка закрепит кардагӣ. Бидроен ҳатман дар онҷа як регистратсия бикунен, аз шумо ҳечи намерава. Танҳо бидроен як бор регистратсия кунен халос. Ба хотире ки шумо дар онҷа агар регистратсия кунен ба мора плюс мешава ва мо бештар вақти худмона ҷидо карда ба саволҳои шумо ҷавоб метиҳем ва видеоҳои нав ба нав пешкаши шумо мекунем. Инак сар мекунем ҷавоб ба саволотон. Навистай авария машина. Салом алейкум, як савол. Корманди гаи метавонад ба мошини давлатӣ дар роҳ истад мошин манъ кунад? Албатта ки ба ҳама кормандои бозрасии давлатии автомобилӣ мошинҳои давлатӣ дода намешавад. Баъзе кормандои гаи ҳастанд ки бе мошини ронандагӣ, бе ҳамун мошин бигем ба як направления мераванд. Танҳо ба ваё направления дода мешавад. Мисол бигирем, дар ҳамин маҳаллаи 82 агар корманди гаи беста, бояд направлениаи вай ба ҳамун маҳалла бошад. Мегзарем ба саволи навбатӣ. Саволи навбатиро Зарифи Собирӣ нависад. Салом акай Сорбон, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Савол метиҳем, ҷавоб наметиҳем. Ака зан 7 моҳ меша хонашон рафтагӣ, ба фармони модараш нав таваллуд кадай. Як бачаи духта тамоман зиндагикун нест. Бача мегам аз зан мегирам, ягон роҳ дора пара мефаҳмондем. Боз савол, суд мера барои молу мулк, судя гуфтай чизе яхтай овардагид бар тамом. Баъд аз як ҳафта суд мега ҳамаша бар судияра гуфтай агар натен маскун мекунам. Аризаша гирифтан, судя ҳама кучу борша дода, ягон вақт метавонад барои маскун даъво кунад. Дар ҳоли забонхатша гирифтагия интизорен ака ҷавоб тиҳем. Ташаккури зиёд барои саволи навистагид ва узр барои ҷавоб надоданам ки дар иҷа беҳад савола дарози бадай хай хонда мешина саволта. Дар ҳолате ки зан ба хоҳиши худаш биромада рафта боша ва таваллуд кардагӣ боша ва хоҳиши зиндагӣ кардан надошта боша, ки фарқ надорад зан хоҳиш дора ё ки надора, ту бояд ба фарзандат алимент пулӣ биспорӣ. Ва агар ки мисол ту айвай забонхат гирифтагӣ бошӣ, тошта вай бига ки ман маскун намекунам ё ки ҳақ намегирам, вақте ки вай ариза пешниҳод мекунад барои ҷидо кардани ҳақ барои зани шавҳар, суд баробар ҳақшона ҷидо мекунад. Ва иҷа бо гуфтагие ки барои маскун кардан дар ҳолате маскун мешава ки ту ҳамун шароита ба худат имконият дорӣ. Мисол хонае дорӣ ки дар ҳамун хона на худат зиндагӣ мекунӣ, на падару модар, ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад. Ҳамун хонара ки холӣ бошад, дар ҳамунҷа метавонӣ маскуншон бикунӣ ба хотири фарзанд танҳо. Ба хотири зан ҳеҷ вақт маскун кардан намешава ва ҳалнома аз тарафи суд бироварда намешава. Боз ҳамун навистай, барои хизматҳот раҳмат барои халқ. Аллоҳ илмта зиёд гардонад. Огоҳ ҳастем, сари вазифа бошӣ. Иншааллоҳ худованд розӣ боша мешавад. Умар Исмоилов навистай. Ҳамин худат брат монда будӣ бе реклама бас кунед. Хай бародар, маҷбурем ки мо ҳамун ссилкара бимонем реклама кунем ҳамура, барое ки вай моро дастгирӣ мекунад, дар барномаҳомон бигем саҳми худша мегузорад. Ва мо барномаҳое дорем ки дар ӯ барномаҳо камтар расходи калон мешавад, ба ҳамин хотир мо вай реклама мекунем, вай моро дастгирӣ мекунад. Бидроен я регистратсия кунен, ҳамин карои шумо меравад тамом. Шодмон Каримов нависад. Салом акай Сорбон, агар мо двойное гражданство дошта бошем, метавонем моро аблава кунанд ба хизмат баранд? Ҳамин савола дар навори навбатӣ ҷавоб медодем. Бисёр муҳимай. Пешакӣ раҳмат. Шаҳрвандии ду давлат дошта бошӣ, агар ба хоҳиши худат метавонӣ дар яке аз тарафҳои мақсад ё ки дар Тоҷикистон ё ки дар Россия хизмат бикунӣ. Агар ки дар Тоҷикистон мабодо омадиву тура ба хизмати ҳарбӣ бурдан, дар инҷа ки хизмат карди, аз хизмати Федератсияи Россия озод мешавӣ. Танҳо дар як ҷош хизмат мекунӣ. Рабонӣ нависад. Салом Сорбон, соз тинҷ, номерои дастии WhatsApp тарои кун, сухани по-братски пурсидан мехоҳам. Рақамҳои Viber 501 33 86 33. Шавкат нависад. Нархи гаи 2 сомон буд, ҳозир 5 сомон шуда. Канали Орзу нависад. Салом Сорбон, БДА 2 нафар дар роҳ меистад, боз 2 нафари дига ҳамроҳи онҳо меистанд, формаи БДА надоранд. Во ҳақ доранд кати БДА бестанд ё ки не? Махсус рейдое ҳастае ки дар онҷа танҳо кормандои бозрасии давлатии автомобилӣ иштирок намекунанд. Ҳастае бо кормандои дигар мақомотҳо ки дар онҷа ширкат меварзану рейд мегзаронанд. Али Холов нависад. Ака як савол дорам. Ҳамин пистолета ма иҷа ба документ гирифтагиам. Тоҷикистон баром проблема намешавад? Дар худмон мумкин
ки нест. Қонуни худмон иҷоза додагӣ нест ки ту шаҳрванди оддӣ ҳуҷҷат карда ба худат силоҳи оташфишон гардонӣ. Тренер Ҳабиб нависад: салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Кадом қонун ва кадом суд? Аз Аллоҳ битарс, ба ғайр аз ҳукми Аллоҳ ҳукм кардан куфр аст. охирататро насӯзон. Дар ҳукм ва суде ки ба ғайр аз ҳукми Қуръон анҷом мешавад, вай кофир мешавад ва рӯзи қиёмат аз зумраи кофирҳо ҳашр карда мешавад. Далел аз Қуръон Аллоҳ мефармояд: касе ба ғайри аз ҳукми мо ҳукм мекунад, вай кофир аст. Ниқоби мусалмониро кашида аз ҳукми куфрии башар дифоъ накунед. мусалмон бошӣ, аз Қуръон ҳукм кун. Аллоҳ Қуръонро барои ки равон кард? Фақат барои Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам? Не, албатта Қуръон фиристода шуд ба тамоми башарият то рӯзи қиёмат. Конститутсия аз куҷо пайдо шуд? Аз ақли башар. Аз ақли башар. این سوالت کم امی سخنی نویسندگیت کم تر درازای مقصدی گفتم ما فهمیدم که باید ما قانونای دولت گپ نزنم و چارچوبه اسلام بیرون نبرم. نه که برادرها یک گپ تا میگم که کانال ما قانونای بگیم جمهوری تاجیکستان به خلق پیشکش میکنه. ما کانالم اگر اسلامی میبود تنها درباره اسلام گپ میزنم. نه که شیرانه خداوند سخنایی که شما بعضی مینویسین درباره اسلام و بعضی درباره اسلام مرا یگان گپ میگوی ممکن هم چیزی را ما درباره اسلام میدونم بعضی ایت نمیدونی یا چیزی را خیر ندونم قبول گفتی گپا اصلاحش میکنیم. شیرخان نویسته یکی سوربون ما عروس ما فاتحه کردگیم یکی ما هوای نگیرم او خودش اگان بلادا گرفتار کنم ما گناهگارم. هم خیلی سوالا میتین که چند کسا به حالتان میخندن اینجا در برادر. که ممکن تر هم از سبب ندانستن همین سوالا میتونه که ما صدها مراتبه گفتگیم که در کودکس مأموری جنایتی دیگر درباره هر یک تایی اومدگی نیست که مثال بعضی سوال میاد که من زن گرفتم زنی من دختر برآمد من خیلی عریض بنویسم من چیکار کنم یا بعضی میگوی من فلانی دختر عروسی ما اورای خیلی کردم چی جواب میدم. در قانون هر یک تایی اومدگی نیست که تو زن دختر برآمد خیلی جزا داره یا که عروس ترکیدت کرد خیلی جزا داره. برای همین کمتر منطقاً فکر کرده بعد سوالتون بنویسین. طالب جان نویسه برادرها خیلی کاری خوب کردید. بیشتر عاید حقوق شهروندان نسبت گئی و ملیسا نمایش دهید. اسام‌الدین نویسه سلام علیکم. 3 ماه پیش ای حساب 6 اپراتسیا کردگیم. مرا عموما خدمت میبرن یا که نه؟ حجتی همون دکتر اگر کی باشد تو نگاه در اونجا باشی تو را به خدمت حربی نمیبرن. نه که همین حجت ها را که تو تخ کرده با قید گرفتگی نباشی البته که خدمت حربی تو را انتظار ای برادر. سعید نویسه اکم گپ ندارم خدا 113 لایک به دیزلایک زور هزار آمد کلام. انور عبادов نویسه سلام علیکم آقای سوربون. یک ویدیو توقع برای راننده ها جریمه آنها تیار میکردید زور میشید. ما منتظر ویدیوی شما. خدا راضی باشه میکنیم برادر. صابیر نویسه رحمت سوربون همه سوالا با جواب گرفتم سلامت باشی. اصلیدین یونوسف نویسه گئی ها میتوانند برای ریش جریمه کنند. کاری گئی تفتیشی حجت رانندگی تفتیشی حجت ماشین تفتیشی ریشی یا کی سر فرمای ما و شما نیست. درام نویسه سلام آقای سوربون یک سوال جواب ده. راسته که خدمت نکردگی ها تاجیکستان روان روسیه آمدن نمیمونند دیگه. پیشکی رحمت عقبت برای کار تنصیحاتی خواهانم. همین سخنان را شما اگه میفهمید من نمیدونم. اگر همین فرمانی نو یا قانونی نو برآمد ما حتما برنامه میکنم در اون باره گپ میزنم که اینم خیلی گپی نوام خیلی خبری نوام. یک فرمان گفته یعنی نه که اولی همو با امضا نرسیده که هوا هم فرمان های قانون شما فرمان فرق کنه. فرمان عاید ابلا و همین گفته شنیدش همین خبرت که از سال 2020 یا که انیق نیست مقصد اولی با امضا برسه همو تا اگر که خدمت نکنن عقد نکاح کردن نمیتوانند. قانونی همین چیزا میکنن نه که اولی فرمانی همیرم نبرآمده قانونی همین خیلی کردن یعنی اتاق دیگر چیزاشو همش گپی خلقی ای. بعد بوجا که دیگه نویسته موحدین ابلا و کی سر میشه درباره ابلا و گپ زن یگان چی یگان معلومات هسته معلوماتای نو درباره ابلا و تیر ماهی اخیر ماه سپتامبر ده عموما بگیریم 1 اکتبر سر میشه تا اخیر ماه نوامبر و یگان فرمانی نو حاضرین درباره ابلا و گفتم که هم خیلی فرمان برآمدنی
то агар хизмати ҳарбӣ накунӣ қонунӣ закс кардан наметавонӣ. Ва боз дар бораи аблава как всегда ҳами савол метиҳанд ки яка писар чӣ хеле иш чӣ хеле уш хеле. Акоз мегӯям ки киҳо ба хизмати ҳарбӣ бурдан намешаванд. Шахсоне ки донишҷӯанд, шахсоне ки таҳсил мекунанд, военни кафедра доранд, шахсое ки яка писаранд ва шахсое ки гурӯҳӣ маъюбанд, ҳуҷҷат доранд. Ва киёра хизмати ҳарбӣ мебаранд? Шахсое ки таҳсил мекунанд, военни кафедра надоранд, баъди таҳсилшон. Ва боз киҳора хизмат мебаранд? Ҳамун шахсое ки заочни донишгоҳ мехонанд. Мисол заочни хондестай мехапанд аблава хизмат мебаранаш. Дар ҳамун тӯли хизматаш вақте ки дарсаш сар шид, қонуни ай тарафи ҳамун хизмати ҳарбӣ ҷавобш метиҳанд, мерава дарсша мехона 20 рӯза ё 40 рӯза, бо абрадна част меояд. Ва бо ногуфтан ҳамуна ки қонуни ҳозир аблава кардана ай байн гирифтагиянд. Яъне ки ҳамин чиз абсолютно мумкин нест. Чӣ дар раҳ рӯ ё ки чӣ хонат биёяд, умуман аблава кардани шаҳрвандон мумкин нест қатъиян маънай. Танҳо повестка рӯй мекунанд ба номи ҳамун одам, ба адреси ҳамун одам. То 2 маротиба ва 3 маротиба уже бигем судӣ мешавад. Яъне ки 3 маротиба дасткашӣ ки кардӣ ва ё ба суд рӯй мекунанд, ҳамун шахсията даъват мекунанд ба суд, ҷаримааш мекунанд барои саркашӣ кардан аз хизмати ҳарбӣ. Ва агар шаҳрванд ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон набошад ва ура повестка рӯй кунанд ба номаш, мисол хонагиёшона бигӯянд ки фарзандтона биёрен, мо шуморо ҷарима мекунем, дигар, ин гапҳо ҳамаш сафсата. И хеле гап нест. Вақте ки шаҳрванд дар дохили Тоҷикистон набошад, ягон кас вай ҳаққу ҳуқуқи ҷарима кардан надорад барои набуданаш ки вай хизмати ҳарбӣ нарафт. Ба фикрам ки кифояе дар бораи аблава ҳамин қадар, барое ки бисёри ба дар бораи аблава видео дорем дар ҳамин каналмон. Бо бидроен ай ҳамунҷа гӯш кардан бигирен. Улуғбек диҷей нависад: салом ака, як савол. Мактабои миёнада либоси мактабӣ маҷбурӣ додесиянд? Агар нагирем ҷарима кардесай. Ҳамида бугӯи ҳозир демократия ку ака. Аки ҷаримашку мутобиқи қонун нестае, не ки фармони вазорати маориф ай ки дар мактаб бояд ҳама либоси якхела доштагӣ бошад. Ба ҳамин хотир ҳозир ай тарафи вазорати маориф ва дигар ҳамин чизҳо ярмаркаи либоси мактабӣ шидестай, бояд ҳамун ҳама талабо, ҳама хонандагон либоси якка бупӯшанд. Яъне ки яташ костюм бруки сирх пӯша, яташ кабуд пӯша, яташ савз пӯша, хеле мумкин нест. Ҳама бояд як хел форма пӯша. Анашо ҷаримаш рости гап аниқша намедонам. Али Банат нависад: салом акай Сорбон, як бачара хизмат мебаранд, агар ҳуҷҷат надошта боши ҳақ доранд баранд ё ки не? Даи бора гап задем бародар, худро видеоро пештар ки гӯш кунед. Голос Таҷик нависад: акай Сорбон, савол. Чаро дар Тоҷикистон мардум қонуншиканӣ мекунанд? Яъне мошинҳои худро дар парковка не ва дар аркатур парковка мекунанд. Кормандои бедея хомӯшанд. Нестай касе ин мавзӯи асосиро пешгирӣ кунад. Бародари азиз, кормандои давлати бозрасии автомобилӣ хомӯш нестанд дар ҳамин ҷиҳат. Ба чашми мо шумо маълуме ки ҳозир мошине ки дар байни раҳ меояд мемона ӯ мефурӯяд мерава, ҳамун эвакуатор занг мезананд, меоянд мебардоранд мебаранд шаҳр. Ё ки агар мисол дар ҳамун ҷои номумкин парковка кардагӣ бошад, меояд гаи номеро шавӣ мекунад, мегирад мерава. Ҳамаша назорат кардесиянд. Мумкин ки та надида ё мумкин дар баъзе ҷоҳо ҳамин гуфтагии ти бошад. Саид нависад: брат, хоҳиш кардем дар бораи растамошкаи мошино як видео кун накардида. Дар бораи растамошкаи мошино тоқа барнома дорем полни дар бораи ҳамун растамошка гап задагем. Мумкин ки наёфтаи ӯ барномаро. Дар бораи растамошка мутобиқи фармони нави гумрук мошиное ки ай Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон дохил карда мешаванд 38% ба нархномаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоб карда мешаванд ва мошиное ки ай тарафҳои Европа дохил карда мешаванд мутобиқи нархномаи Ҷумҳурии Тоҷикистон 43% ҳисоб мекунанд. Яъне ки ҳар як мошине ки шумо мехарен миёрен дар Ҷумҳурии Тоҷикистон вай нархномаи хича дорад. Ӯ фарқ надорад ки то мисол мошина 100 000 харидӣ ё 200 000 харидӣ, дар инҷа ҳамун мошин нархномаи хича дорад. ҳамун нархномаи хича ба фоизи гуфтагии ма ҳисоб мекунанд, суми растамошкаш мебирояд. Мустафо нависад: аввал дискотека маҳкам кардан дар кор. 1500 сум камай 10 000 ҷаримашон кунанд, дигаи кори ҳарома намекунанд. И дар бораи аму фоҳишаҳо гуфтае ки ман дар бораи фоҳишаҳо гап задагӣ будам ки дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ моддаи нав дохил карда шуд, яъне ки
нархи ҷаримаи ҳамун фоҳишагариро баланд карда буданд ба 1500 сомон ки пештар 510 сомон то 1100 сомон буд. ҳозир 1500 сомон боло шидагия ҷаримаи фоҳишаҳо, шахсое ки заное ки дар қадди раҳм меистанд танфурӯшӣ мекунанд. ин аҷа нависта қаюм агар бача дар ягон квартира ё дар ягон ҷо қатъи дихта дам гирифтаиста боша, ҳамира биқапан қонунӣ чихе ҷавобгарӣ дорад, ҷиноята ё ки ҳуқуқвайронкунӣ, ҳамира пирра карда одӣ фаҳмон дихтага нагора ё ки бача. мутобиқи кодекси маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи алоқамандӣ, яъне ки алоқаи ҷинсӣ кардан, чӣ хеле ки худат гуфтӣ дар ягон квартира дам мегирӣ ё ки дар ягон ҷои дигар, аввалаш ки бадбахт ҳамин кора накард, дам нагӣ, қонуни и дунё ки майли қонуни охиратам фикр кунӣ, ҳамин кора накун, дам гириву зино кардани дигараш ва баъдан ки ҷавобша фаҳмидан хоҳӣ аки ҷавоби ёз як хеле аст ки бо ба ин ҷавоб баъзед ҳаво нагирен ки ягон наму ҷавобгарӣ надора, бо зино карда бигарден, не ки айрӯи қонун ҷавобаш ҳамин хеле ки вақте ки бачаву духтара дар ҳолати зино карданшон меқапанд, кодекси маъмурӣ омадагия ҷарима танҳо барои зан, барои мард ягон наму ҷарима омадагӣ нест. Дар ҳолате ки зино мекунанд ё мисол дар ягон ҷо маишат кардесиянд, ягон корманди давлатӣ ҳарди ҳавоиро дастгир мекунад, мард ягон намуди ҷавобгарӣ кашидан намешавад. Соли 2017 сол ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза пешниҳод кардагӣ буданд ки ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дохил бикунанд барои алоқаи ҷинсӣ кардан бо зан, яъне ки мардам ҷарима кунанд, не ки ҳамин чиза ҳукумат қабул накард, бекор кард, бигем марда ягон наму ҷарима намекунад. Осмон 96 нависад Додарҷон Қанд Ҳазан ва ҳамин гуфторот якумин блогере ки нағз гап мезанид Додар раҳмат ба тарбиятгарот, ҳазор раҳмати калом ба ҳамаи шуморо. Ҳусейн нависад иқа гапора медонем хидмонохӣ ты ягон кори нава бикун. Иқа гапора медонӣ киҷо медрои видеои мара тамошо мекунӣ охир. Найк нависад салом алейкум бародар, созӣ ба хизмат то 27 солагиро мегирифтанд, ҳозир то чанда мегиранд, ягон изменение шидагӣ ё ки не, изменение агар шавад дар ин бора бо ягон видео мекунӣ. Билолҷон нависад салом алейкум додар, дар бораи паспорти пластикӣ мегуфтӣ, илтимос барои муҳоҷиро фаҳмон пурратар. Дар бораи паспорти пластикӣ ман ду барнома кардагиам, ҳоли ӯ қадар вақти нагузаштаи. Як 4-5 видеои ма пештарака будро мебинем, дар бораи симкартҳоро ҳам гап задагиам, дар бораи паспортҳои навам ки чӣ хекунена чанд қа муҳлат дора. Не ки дар ӯ видео ма муҳлатша то августа гуфтагиам, баъди ҳамун видео кардагӣ ма бо фармон биромад ки мақсад муҳлатша дарозтар карданд. Инак бародаро видеоро ҷамъбаст мекунем. Боз ягон саволи дига боша, саволтона метавонед дар поёни ҳамин видео дар комментария пешкаш бикунен. ба фикрам ки хела саволҳоро имрӯзаш дар ҷавоб додем, ҳамин қадар кифояй ва дар ҳамун ссилкаи гуфтагии ма бидроен ҳатман регистратсия кунед, то ки ҳам хеле тез вақт ҷудо кунем дар саволҳои шумо сари вақт ҷавоб диҳем ва дар канали ма юрист тиҷей подписатсия кунед. Дар паноҳи худо бошед намакаса.